идомаи хониши бадеии романи мавҷи муқтадир. Пӯлод дар мактуби худ бо модараш дар бораи воқеаҳои бисёре навишта бошад ҳам, аммо аз хусуси баъзе чизҳо худдорӣ карда буд. Вай ҳам монанди падараш нисбат ба ҳаёти худаш дар бораи ҳаёти дигарон бисёртар менавишт. ҳаёти худашро дар ғояти хушию хуррамӣ ва осудагӣ тасвир мекард, ки мабодо хайриро беҳуда ба изтиробу ҳаяҷон афканад. дар бораи воқеаи гум шудани карточкаи нон на дар мактуби пешина ва на дар ин мактубаш чизе нагуфт, ҳолон ки рӯзашон ҳамон вақт хеле талх шуда буд. асли воқеа ин тавр буд: рустам карточкаи нони худро гум кард. қимати нон дар сохтмон баробари ҷон буд. пӯлод аз ин воқеа хабардор шуда, вақти ба хӯрокхӯрӣ нишастанашон нонашро ду тақсим карда, нисфашро ба назди рустам гузошт. рустам нармдилона гуфт: ту ниҳоят босаховат будаӣ. Чӣ, фарбеҳ мешавам гуфта метарсӣ? ба худат як нигоҳ кун, хеле хароб шуда рафтӣ. тасмаатро ба сурохии охиринаш таранг кашида мебандӣ. Не дӯстам, гоҳо мешавад, ки гуруснасерро кашола карда мебарад. ва баъд рустам ба шикамаш тап-тап зада хандид. инро бин, нақора бар ин. ман монанди шутур бо равғани баданам ҳам рӯз гузаронида метавонам. гиред хӯред, не нагӯед, ман ҳам намехӯрам набошад, гуфт пӯлод. рустам ранги ҷиддӣ гирифта ба рӯи пӯлод бо диққат нигоҳ карда оҳ кашид. ба гапат бовар мекунам, нахӯрданат ҳам мумкин. ман якравии туро медонам. вай нонро гирифта бо иштиҳо хӯрд, ба пӯлод миннатдорӣ изҳор кард. раҳмат додарам, акнун ба ту як сирро гуфтаниям, гуфт баъди андаке рустам. бозор рафтам, ки якчанд рӯза карточкаи нон харида гирам. ногаҳон махсунчаро дидам, медонӣ? аз участкаи Турахонов карточкаи нон мефурӯхтааст. маро дида гурехт. о маккоре, ӯ ҳанноте, гуфт пӯлод бо ғазаб. ман ӯро фош накунам намемонам, ако. вай бо амри Турахонов маро ҳам аз нон маҳрум карда буд. ҳаққи маро ҳам мефурӯхта будааст. то кори рустам соз шуданд, он вақт ҳардуяшон бо нони карточкаи пӯлод рӯз мегузарониданд. пӯлод дар ин бора ба модараш нанавишта, баръакс ӯро хотирҷамъ мекард, ки аз хӯрок танқисӣ намекашанд. вай ба модараш дар бораи ба мустақилона дода шудани минтақаи кор низ хабар надода буд. бетонгарони бригада ба дарғоти асосӣ ба кор рафта, ба пойдевори геси хурд хобонидани бетон ба зиммаи пӯлод гузошта шуда буд. сохтмон ба қувваи электр эҳтиёҷи калон дошт. бинобар он корҳои минтақаро бо ҷаҳду ҷадал дар муддати кӯтоҳ анҷом додан лозим меомад. дар бригадаи хурди пӯлод, худаш онро бригадаи хурд номида буд, ҳамагӣ 20 нафар бетонгар кор мекарданд, ки онҳо колхозчиёни дирӯза бетонгариро дар ҳамин сохтмон омӯхта буданд. он вақтҳо азбаски ба сохтмон механизмҳои нав ба нав меомаданд, аз рӯи ихтисосҳои гуногун ҳаҷми корҳо низ афзуда, аз управления талаб мекарданд, ки механизаторон, арматурчиён, монтажгарон, кафширгарони электрӣ, бетонгарон ҷудо кунад. аммо дар управления ба рӯи ҳамаи талабномаҳо айнан як гап навишта имзо мегузоштанд: кадрҳоро дар ҷои худ аз ҳисоби колхозчиёни бинокор тайёр кунед. ба ҷуз ин илоҷи дигар набуд. дар байни бетонгарони бригадаи хурд аз ҳама ҳунармандашон пӯлод буд. вай аз рӯи маслиҳати Никитин амал карда, дар ҷараёни кор аз ҷумлаи колхозҷиён
ва тайёр кардани бетонгарон мекӯшид. таҷрибаи на он қадар бои худро ба онҳо меомӯхт. бо кори ибратангези худ ба онҳо илҳом мебахшид. бо вуҷуди он ки бетонгарон ба тамоми ғайрат кор мекарданд, гузоштани пойдевор суст пеш мерафт. суръат на ба он дараҷае буд ки Пулот онро орзу дошт. вай мехост пойдеворро ҳарчи пештар сохта супурда, зудтар рафта ба бригадаи Никитин ҳамроҳ шавад, ки дар он ҷо ҳам қувваи корӣ намерасид. Пулот бетонгарони бригадаро ҷамъ ва бо онҳо самимона суҳбат кард. акнун диққати худи онҳоро авҷи рафти кори сохтмон ба худ кашида буд. онҳо таклифи бригадири худ Пулотро якдилона маъқул дониста, розӣ шуданд корро дар 3 навбат ташкил намоянд ва қавл доданд, ки ҳарчи аз дасташон ояд мекунанд, то ки ба минтақаи дигар рафтани аксарияти бетонгарон ба суръат ва сифати кори бригадаи хурд халал нарасонад. онҳо ин ваъдаи худро дар матои сурх бо ҳарфҳои калон навишта дар байни 2 чӯби баланд овехта монданд. аммо онҳо ҳарчанд ҷидду ҷаҳд кунанд ҳам, беёрии механизмҳо уҳдадорияшонро дар сари вақт иҷро карда наметавонистанд, ки инро Пулот нағз медонист. бинобар он вай бо қадамҳои қатъӣ ва нотарсона ба управление рафта талаб кард ва муваффақ шуд, ки ба минтақаи ӯ транспортёри ленташакл ва 3 автомошинаи боркашонӣ низ диҳанд. илова ба он, мошинаҳое ки байни геси хурд ва заводи бетон масолиҳи бинокорӣ мекашониданд. вай бо туфайли он ҷиҳати табиати худ ба ин муваффақ шуд, ки вуҷудашро фақат як хоҳиш фаро гирифта буд: ба қавлаш вафо кунад, аз санҷиши душвортарин бо шарафона гузарад. бригада дар муддати 2 рӯз транспортёрро ҷобаҷо кард ва ба кор даровард. акнун ҳамаи бетоне ки мошинаҳо бор карда меоварданд, ба воситаи транспортёр рост ба таҳкурсии геси хурд фуроварда мешуд. Пулот андаке бошад ҳам ба командири взвод Егоров монанд шудан мехост, ки дар бораи он Анвар нақл карда буд. ҳамин ки аз назди як ҷангувар ба назди дигаре рафта, солдатҳоро рӯҳбаланд кардани Егоров гоҳо автомат ва гоҳо яроқи зидди танкиро кор фармуда, малахҳои фашистиро ба ҷаҳаннам фиристодани ӯро пеши назар меовард, Пулот хаёлан болу пар мебаровард. вай бо шавқу завқ монда нашуда кор мекард. кори ҳар 3 навбат сменаро таҳти назорат гирифта метавонист. ба ақибмондагон дилпурӣ мебахшид, касе ба камбудӣ роҳ диҳад, дарҳол ӯро дар ҷояш ислоҳ менамуд. бетонро худаш ба транспортёр медод, бетон мехобонд ва ҳам бо вибратор онро шиба мезад. чунон кор мекард, ки мондашавиро намедонист. ғайраташ ба дилаш намеғунҷид ва бо фидокории худ дигаронро ҳам ба ҷӯшу хуруш меовард. аз рӯи хоксорӣ дар бораи ин корҳояш ҳам ба модараш ҳеҷ чиз наменавишт. дар мактуби охиронаш дар бораи сармои зимистон шӯхиомез хабар дода буд ва ҳавои сарди тоқатнопазир ҷои шӯхӣ надошт. шамоли сард чеҳраи одамро лесида сӯзан мехалонид. ҳамин ки одам ба ҳавои кушод баромад, ба абрувон, мӯйлабҳо, ба гиребон ва дигар ҷойҳои либосаш қирав часпида ях мекард. буронҳои шиддатноки дам ба дам рӯйдиҳанда бинокоронро чашм кушодан намегузоштанд. ҷое ки гез сохта мешуд, ба ҳамаи бодҳои шиддатнок дарвозае буд. бод аз водӣ вазида омада дар ин тангно шиддат меёфт. ҳамчун сагони девона шағолони гурусна улос мекашид. одамонро аз пой меафтонид, рӯи онҳоро чунон месӯзонд ва зарби он аз чашмҳо ашк меовард.
ки гӯё мушхорро оварда мехалонида бошанд. бинокорон мегуфтанд, ки ин гуна зимистон барои Узбекистон ғайримуқаррарӣ аст. дил мехост ба хобгоҳ равӣ гарм шуда бихобӣ, аммо дар ин гуна рӯз аз ҳарвақта бештар кор кардан лозим меомад, зеро андак бепарво шавӣ бетон ях мекард. замоне буд, ки ҳам сармо ва ҳам бӯронро қатъи назар карда кор кунӣ. одамон дар ҷойи худ истода кор мекарданду якдигарро тасалло медоданд, бо якдигар ҳазлу шӯхиҳо мекарданд. дар ҷанг аз ин осон не. барои чӣ наҷунбида истодаӣ? ях баста мондӣ чӣ? белро гир, гарм мешавӣ. арақ карда бошӣ ҷомаи пахтадорадро каш, мегуфтанд ва ҳамияту орияти ҳамдигарро оварда ба кор сахттар мечаспиданд. ба ҳамин тариқ ин сармо на боду бӯрони шиддатнок ва қираве, ки дар лабу рӯи ях мебаст, барои пеш аз муҳлат сохтани пойдевор ба бригадаи Пӯлод монеъ шуда наметавонист. Никитин бетонгаронро бо ғалабаи меҳнатиашон табрик ва бағал кушода Пӯлодро оғош кард. дастпӯшаки брезентӣ дар даст ба пушташ тап-тап зада гуфт: боракалло азамат, сазовори боварии мо кор кардӣ. баъд Никитин як ба ҳама таҳсину офарин хонда, дар охир хабар дод, ки Пӯлодро ба дарғоти асосӣ ба кор мегиранд. дар он ҷо бетонгарони ҳунарманд аз ҳар ҷои дигар заруртаранд. бинокорони бригадаи хурд бошанд, корҳои боқимондаро бе Пӯлод бо қувваи худашон ҳам анҷом дода метавонанд. тамоми вуҷуди Пӯлодро ҳисси ифтихор ва хурсандӣ фаро гирифта буд. аз ин андаке пеш Турахонов ӯро таҳқир намуда, паст зада касалашро таъна карда гуфта буд, ки аз вай чӣ хел бинокор мебаромадааст. ин гуна бинокор ба онҳо кор намеояд. бо ин суханон дар охир ӯро аз сохтмон ронда буд. ана дар ниҳояти кор Пӯлод исбот кард, ки касали вай ҳеҷ гап набудааст, ба кор монеъ намешудааст. вай аввалин супориши масъулиятнокро иҷро кард ва Никитин барои ин кораш ӯро таъриф мекард. Пӯлод дар бозуҳои худ зам шудани қувваи навро ҳис карда, ба хаёлаш ҳоло вай метавонист дарёи дар дунё аз ҳама васеътаринро шино карда гузарад. агар вай дар ин дақиқаҳо бо Турахонов рӯбарӯ меомад, худро ҳимоя карда метавонист. дар бораи вай ҳар фикр дошта бошад, ҳамаро ба рӯяш мегуфт. аз нигоҳҳои таҳдидваронааш зарраи ҳам парво намедошт. гапро бинеда, вай фармонфармо, вай соҳибкор будааст. не, фармонфармоёни сохтмон, соҳибони сохтмон ин Пӯлод ва рафиқони ӯст. онҳо қувваҳои ноҷури табиатро ба манфиати халқ ба итоат меоваранд. дар дунё ягон қуввае нест, ки дар назди онҳо истодагарӣ карда тавонад. тураҳо ба онҳо ҳеҷ гоҳ фармонфармоӣ карда наметавонанд. аз саҳрӣ ба сардории ҳамаи заминканҳо, биноҳои идораҳои сохтмон, магазину дуконҳо, ошхонаю чойхонаҳо шиёри плакат, байрақу байрақчаҳо овехта мешуданд. дар тамоми минтақаҳои кори сохтмон одамонро рӯҳияи идона фаро гирифта буд. дар болои крани манорашакли хеле баланд, ки таҷҳизоти дарғот аз ҷумла равоқҳои оҳанини онро бо ин кран бардошта ҷобаҷо гузошта буданд, калонтарин байрақи сурхи абрешимӣ парафшонӣ мекард. дар таърихи мавҷудияти дарёи Сир ҳамон рӯз халқ бори аввал маҷрои онро дигар мекард. колхозчиён, ки тамоми сол рӯрӯи паром сангҳоро пуштора карда оварда, ҷуволҳои пури шағалу хокро бардошта бурда, ба дарё рехта сепояҳо мезаданд, акнун
мебоист натиҷаи ранҷи дасти худро бубинанд. он рӯз таркишгарон махсусан серкор буданд. онҳо дар саргаҳи маҷрои нав мағоқҳо кофта, дар онҳо ба миқдори зиёд динамитҳо ҷо мекарданд. аз рӯи нақшаи онҳо таркиш ҳазорҳо мукааб сангу шағали реги пеши маҷрои навро аз ҷояшон бардошта ба соҳили чап ба маҷрои кӯҳнаи дарё мепартофту маҷрои нав кушода оби дарё аз чап ба тарафи рост аз байни равоқҳои бетонӣ ҷорӣ ва маҷрои кӯҳнаи он бояд баста мешуд. таркишгарон эълон карданд: акнун воқеае ки бинокорони иншооти сарбанд дергоҳ интизор буданд, ба вуқӯъ мепайвандад. тақрибан дар соати 4 одамон дар тамоми минтақаҳо садои ғулғулаангези таркишро шуниданд, ки он дафъатан соҳили чапу ростро ларзонида ҳатто дили бинокоронро ба ваҳм овард. одамон аз заминканҳо ва аз ҳар гӯшаи паноҳшудаи худ баромада урра гӯён ба соҳили дарё ҷои сарбанд давиданд. баъди ин таркиш оби дарё аз тарафи чап ба тарафи рост роҳ ёфта, дар аввал камтар ва баъд сангу регҳои пеши худро шустаю руфта бо маҷрои нави худ аз байни равоқҳои бетонӣ бо шиддат ҷорӣ шуда мерафт. дар маҷрои пештараи дарё об тораф кам шуда дар ниҳоят ба қадре монд, ки фақат аз мобайни зеру сангҳои овардарехта ва сепояҳои росткардаи одамон мегузашту бас. акнун паром тахтапул бекора дар як тараф монда буду одамон аз рӯи санг ва шағалҳои худрехтаашон аз соҳили рост ба чап ва аз чап ба рост шоду мамнун раво мекарданд. дар байни онҳо Баҳодурбобо, Рустам, Никитин, аз паси онҳо Пулот ва боз чанд нафар бетонгароне ки ба таҳкурсии дарғот бетон гузошта равоқҳо бардошта буданд, рӯрӯи сангҳо по монда аз ғояти шодию хурсандӣ таассуроти худро аз таркишу қувваи он нақл мекарданд. махсусан Баҳодурбобо ва Никитин бениҳоят хурраму хандон буданд, ки оби дарё аз рӯи таҳкурсӣ ва байни равоқҳои бо дасти онҳо бунёдшуда ҷорӣ мешуд. дар байни маҷрои нав ва кӯҳнаи дарё аз регу шағал як ҷазирачаи дарозрӯяе то муқобили нишебии кӯҳи соҳили рост тӯл мекашид, ки он обро гӯё ба ду тақсим мекард. бари ин ҷазираи байни дарё тақрибан 5-10 ва тӯли он 400-500 метр буд. саҳарӣ сардори минтақаи иншооти сарбанд дар ҷамомати кӯтоҳмуддат бетонгарони бригадаи Никитинро вазифадор карда буд, ки дар байни ин ҷазира машъалҳо фурӯзон мекунанд, то ки дар рӯшноии онҳо бинокорони аз минтақаҳои дигар омада маҷрои наву кӯҳнаи дарёро дида тавонанд. бинокороне ки сохтани машъалҳо ба онҳо супорида шуда буд, пахтаро ба шакли туб печонида, бо симҳо маҳкам баста, бо мазут ва карасин печонида, олуда карда, онҳо якчандто ин гуна тубҳо сохтанд. чанд нафари дигар шохҳои ғафси дарахти бед бурида оварда пояҳо рост карданд, ки ба нӯки он пояҳо тубҳои пахтагини мазуту карасин таркардашударо устувор мечаспонданд. бетонгарони бригадаи Никитин он пояҳоро дар масофаи 5-6 метрӣ дар сар то сари байни ҷазира 3 қатор ба замин рост намуданд. дар осмони сохтмон абрҳои тира сайругашт доштанд. ҳаво нам бошад ҳам хушбахтона борону барф намеборид. вақте ки рӯз рафта замин кам-кам қабои сиёҳ дар бар кардан гирифт, дар ҳар ҷои минтақаи иншооти сарбанд чароғҳои электрӣ фурӯзон шуданду, аммо нури хираи онҳо ба атроф чандон ҳам равшанӣ намебахшиданд.
Никитин, ки тамоми рӯз кам гап мезаду бо ҷидду ҷаҳд ба кор дода шуда буд, якчанд нафар бетонгаронро дар ҷойи корашон ҷамъ кард ва ба онҳо маслиҳат дод, ки ба гиронидани машъалҳо бояд киҳо вазифадор шаванд. бетонгарон бо як овоз гуфтанд: ин кор ба зиммаи Баҳодурбобо, худи бригадир Никитин ва Рустамако гузошта шавад. Рустамако, гуфтанд онҳо, дар муддати кӯтоҳ ҳамчун бетонгари ботаҷриба сазовори обрӯи эътибор шуд. одами ҷангдида бо таҷриба меарзад, ки дар ин кор ҳамроҳӣ кунад. Никитин ба таклифи онҳо андаке ислоҳ даровард. ба ҷои худам ман аз ҷавонҳо Пулот Ҳайдаровро тавсия мекунам. Пулот таҳкурсии ГЭС-и хурдро бо муваффақият анҷом дода буд. дар ин ҷо худашро нишон дод. Минбаъд ҳам дар Сарбанд бетонгарӣ мекунад. ба ҷои ман вай гузарад мешавад. дуи шумо вай ба Рустам ва Баҳодурбобо рӯ овард. як ҷавонро зери қанот гирифта ин корро анҷом диҳед, гуфт ӯ бо дили соф. ҳар сеи онҳо чӯбҳои дар нӯкашон пахтабастаи дар карасин таршударо афрохта, аз болои равоқҳои маҷрои нав ба поён ба ҷазирачаи байни дарё фаромаданд. бо он машъали фурӯзони дар дасташон буда, тӯби дар нӯки пояҳо устувори қатори пеши худро якояк мегиронданду пеш мерафтанд. машъалҳои фурӯзон оби дарёи ба тарафи рост бо маҷрои нав ҷорӣ ва қисми дар соҳили чап кулшуда монда ва ду соҳилро то дурудури қишлоқҳои атроф ва кӯҳи канори рост чун рӯз равшан мекард. машъалҳои фурӯзон дар боди шабҳангом забона зада, дар сатҳи оинавори оби дарё чунон аксандозӣ мекарданд, ки гӯё дар зери об ҳам садоҳо машъалҳо афрохта шуда буданд. ин ҳама минтақаи Сарбандро ба як олами аҷоиботи афсонавӣ табдил дода буд. Пулот, гуфт Рустам бо ҳаяҷон, ту Данкоро ба хотирам меоварӣ. ман ҳикояти онро дар ҷавонӣ хонда будам. Данко бо оташи дилаш ва ҳамқавмҳои худаш аз байни торикистони байни ҷангал роҳ кушода буд. ман ба Данко монанд бошам, шумо ба кӣ монанд? охир ман танҳо нестам кӯ? Пулот ҳаяҷони худро ба зур дошта гуфт. аз хурсандӣ дар пилки чашмонаш ашк овезон таровида ба рӯяш рехтанӣ мешуданд. ҳиссиёти дилаш ҷӯш мезад. ашкашро бо остини корҷомааш пок карда пеш мерафту машъал меафрохт. аммо Данко ту бар ин ҷавон буд. фақат фарқ ин, ки суханашро давом дод Рустам. вай торикистони ҷангалро бо оташи дил равшан мекард. ба қавли ту, мо се Данко бо машъал торикистони байни ду обро равшан мекунем. ҳар як бинокор зарра-зарра ҳарорат, зарра-зарра ғайраташро сарф мекард, то имрӯз мо машъали сарбанди ГЭС-ро гиронем. фардои рӯз ин ГЭС Ӯзбекистонро, Тоҷикистонро чароғон мекунад. гап ана ин тур, бачагонам, гуфт Баҳодурбобо ва як нафас рост карда, боз илова кард. насиб кунад, Пулот минбаъд ҳам машъалҳои бисёр мегиронад. оре, Пулот хондани ҳикояи Данкоро дӯст медошт. падараш ҳам боре дар мактубаш инро ба ӯ хотиррасон карда буд. дар он минтақаи кор ӯро Турахонофи чун аҳриман аз байни ҳамқишлоқиёнаш ронда буд. дар ин ҷо Пулот машъалафрӯз шуд. дар он ҷо Турахонов ӯро хор карда ба замин зада буд. дар ин ҷо бошад Никитин ба қадри ӯ расид. дар дунё одамони хуб кам нестанд, бисёранд. вай ҳарчанд мехост, ки худро дорад, шодии дилаш якҷоя бо ашки чашмонаш ҷӯш зада меомад. ҳар сеяшон
машъалҳоро афрӯхта аз байни онҳо ба қафо баргаштанд. аз ҳамаи минтақаҳои ғалабагез ба иншооти сарбанд барои ҷашнгирии баста шудани дарьё ва митинге, ки ба ин муносибат барпо мегардид, чанд нафари вакилон ҷамъ меомаданд. издиҳоми мардум шояд ба ин бузургию ҳашомат маъракаеро надида буд ва бинобар он ҳар воқеае, ки дар он ҷо рӯй медод, ба назари Пулод як мӯъҷизае метофт. Пулод дар болои деворбасти дарьё Рустамако ва Баҳодурбоборо аз назар гум кард. дар майдони бетон хобонидашудаи болои равоқ, ки аз зераш об ҷорӣ буд, карнаю сурнай, нақораю доира ба ҳадди осмонкаф баланд садо медод. аз маркази республика барои табрик артистон омада буданд. дили Пулод мехост, ки дар ин рӯзи ботантана падару модараш ё ақаллан баҳор дар паҳлӯяш бошанд. вақте ки онҳо ба хотираш омаданд, вай хаёл кард: агар ман ба дасти бинокорон, ба дасти Баҳодурбобо, Никитин ва дигарҳо бунёд гардидани ин дарғот, баста шудани ин дарёи азамат ва афрӯхта шудани ин машъалҳоро надида, худам дар ин кор иштирок накарда, овозаашро аз забони дигарон мешунидам, эҳтимол ҳамаи инро амри воқеӣ нею афсона гумон мекардам. дадоҷон ва буваҷон, ман ба шумо дар бораи ин корҳо мактуб менависам, аммо мумкин аст бовар карданатон наояд, ки дар ин ҷо ин қадар корҳои бузург анҷом дода мешаванд. вай бо ин хаёл ба атроф нигариста дар байни занон ва духтарон баҳорро мекофт. вай умедвор буд, ки баҳор бо дугонаҳояш ба митинг меояду дар ягон гӯша ӯро аз дур бошад ҳам диданаш мумкин аст. аз минтақаи канал ва селбанди Катасой ба митинг одам кам омада буд. Пулод дугонаҳои баҳорро ҳам надид. пас Пулод Баҳодурбобою Рустамро ёфтанӣ шуд, ки консертро бо онҳо якҷоя тамошо кунад. нохост аз қафо садои Анвари дар ҳама ҷо ҳозиру нозирро шунид. эҳе Пулод, ба виҷдонам қасам, ки ба ту ҳасад мебарам. ту машъалафрӯзи иншооти сарбанд будаӣ. ин гуна воқеа тамоми умр дар ёду хотири одам мемонад. ман аз паси ту ба ҳамон тараф рафтанӣ шавам, мумкин не гуфтанд. ҳасад мебурдам, ҳасад, гуфт Анвар хушҳолона. ту аз куҷо донистӣ, ки ман машъал гиронидам? пурсид Пулод. ман кур будам, ки туро дар байни дарёи чароғон набинам. рафтем, ман ба ту сурати Никитину Баҳодурбоборо нишон медиҳам, гуфт Пулод аз дасти Анвар кашола карда. ман сурати онҳоро дидам. онҳо бар ин кор карданд дар кор, ки сурататро калон карда овехта монанд. нағз кор кунем, аҷаб не мо ҳам онҳо бар ин пешқадам шавем, гуфт Пулод. дар ин вақт аз соҳили чапи дарьё эмкаи нави сиёҳе пайдо шуда, аз болои деворбасте, ки саҳарӣ аз он ҷо об талотумкунон ҷорӣ мешуд, оҳиста ба соҳили рост мегузашт. бинокорон аз хурсандӣ кафкӯбӣ мекарданд, ки онҳо бо қувваи дасту бозуи худ дарьёро банданду акнун аз болои он мошина ҳам мегузарад. аз паси мошина 3 нафар мард меомаданд, ки яке аз онҳо марди тануманди синнаш тақрибан 45-солае буда, дар тан палтои чармин, дар сар кепкаи ҳамон ранг, дар пояш мӯзаи хроми сиёҳ дошт. дигаре нисбатан калонсол, дар рӯй ва пешонааш ожангҳо падидор, палтои муқаррарии гиребонаш пӯсти барагӣ ва ба сар телпаки гӯшакдор пӯшида буд. марди аз дуи онҳо ҷавонтар дар бораи рафти корҳои сохтмони иншооти сарбанд ва минтақаҳои тобеи он маълумот медод ва роҳравон ба соҳили росту чап ишора мекард. онҳо гоҳ-гоҳ истода бо одамон ҳолпурсӣ ва ҳазлу шӯхиҳо мекарданду боз ба тарафи соҳили чап роҳашонро давом медоданд. Анвар
аз дасти Пулод дошта ба гӯши ӯ гуфт: Пулод, шинохта мон, ин одами палтояш чармин Усмон Юсупов. Ана ин одами калонсол котиби комитети партиявии вилоят митинггузаронӣ омадаанд. Ҳа, номашонро борҳо шунида бошам ҳам худашонро то ҳоло надида будам, гуфт Пулод бо ҳаяҷон. ин кас сардори управленияи сохтмон онҳоро бо корҳои оянда шиносо мекунад, илова кард Анвар. ҳамон дам котиби комитети партиявии вилоят ба онҳо наздик шуда, гӯё Пулодро аз пеш мешинохта бошад, дар рӯ ба рӯи вай лаҳзае истоду як дасташро ба китфи ӯ гузошта, бо меҳрубонӣ тап-тап зада гузашта рафт. Пулод аз вохӯрӣ ва навозиши падаронаи ин марди наҷиб хурсанд шуда ба пӯсташ намеғунҷид. майдони бетонхобидаи сарбанд дар як дам аз одам пур шуд. дар ҳавои кушод барои гузаронидани митинг ҷой рост карда буданд. ҳайати президиуми маҷлис интихоб гардид. бригадири бетонгарон Никитинро ҳам ба президиум интихоб карданд. котиби комитети партиявии вилоят митингро кушода эълон кард ва ба Усмон Юсупов сухан дод. вай бо забони оддии ба ҳамаи бинокорон фаҳмо дар бораи қаҳрамониҳои армияи ҷанговар сухан кард, ки дар ҳамаи фронтҳо пеш рафта ба фашизм зарбаҳои тоқатшикан мезананд. баъд мухтасар дар бораи муваффақияти халқи узбек дар саноат ва хоҷагии қишлоқ, аз хусуси аҳамияти ғалабагез дар тараққиёти минбаъдаи республика гап зада, бинокоронро бо дастоварди меҳнатӣ, баста шудани дарьё, таҳсину таҳният гуфт. Пулод ба худ савганд ёд мекард, ки агар ягон як ҷон не, 100 ҷон ҳам медошт, барои муҳофизати ватан, барои меҳнати баҳри манфиати халқ, барои ин сохтмон фидо мекард. Пулод хусусан аз як гапи нотиқ дар ҳайрат афтод. дар як заводи шаҳри Ленинград барои стансияҳои электрӣ гидрогенераторҳо сохта мешуданд. ҳоло он завод барои ба фашистҳо зарба задан яроқу аслиҳа мебарорад. дар он истеҳсоли гидрогенераторҳо муваққатан қатъ шудааст. ҳукумати советӣ барои стансияи электрии ғалабагез сохта додани гидрогенераторҳо аз коргарони ШМА хоҳиш кардааст. коргарони ин мамлакат хоҳиши бинокорони моро иҷро карда, гидрогенераторҳо сохта дар киштиҳо бор карда фиристоданд, ки бо роҳи уқёнус дар вақтҳои наздик омада мерасанд. ҳукумати советӣ ба сохтмони ғалабагез ин қадар аҳамият медодааст. бинобар он сохтмон ҳар қадар зудтар анҷом дода шавад ва ободонӣ ҳам ҳамон қадар фоида доштааст. дар охир сардори саруправленияи сохтмон Сарқисов дар бораи вазифаҳои ҳозираю ояндаи бинокорон гап зад ва пас қарореро хонда эълон кард, ки ба бисёр бригадаҳои минтақаҳои гуногуни сохтмон, аз ҷумла ба бригадаи Никитин низ унвони бригадаи гвардиячии бетонгарӣ дода шуд, ки Пулод бетонгари он бригада буд. баъд пешқадамонро бо мукофотҳои пулӣ ва чизҳои қиматбаҳо тақдир карданд. Пулод таҳкурсии геси худро гузошта аз Никитин таърифи бисёр шунида буд, аммо дар иншооти сарбанд он қадар бисёр кор накарда бошад ҳам дар қатори пешқадамон ӯро ҳам ном бурданд. аммо Пулод худ аз худ шарм мекард, ки гӯё ягон бинокор ба таъриф аз ӯ арзандатаре буду вай дар канор монда ӯро Пулодро пешакӣ ситоиш менамуданд. акнун вай масъулиятро бояд аз ҳарвақта бештар ҳис кунад. боварии бетонгаронии бригада махсусан Никитинро ба ҷо биёрад. баъди митинг дарҳол консерт оғоз ёфт. рақсу суруд, мусиқӣ чунон авҷ гирифт, ки бинокорон ба ҷӯшу хуруш омаданд. саҳна як тараф монда раққосаҳо ба мобайни одамон фаромада мерақсиданд.
аҷобати кор он буд, ки колхозчиёни бинокор рӯймолҳои худро аз миёнашон кушода, дар пеши худ паҳн карда мемонданд. ин корашон чунон маъно дошт, ки раққоса ба рӯймоли он бинокор омада нишаста, ба рӯи ӯ нозу ишваҳо мекард. дар аввал Пулот ин кори онҳоро ҳеҷ намеписандид. баъдтар дид, ки раққосаи нозанин хиромон рафта, бо зону дар рӯи рӯймоли он бинокор истода таъзим мекунад. албатта ин таъзим бинокорро ҳурмат кардани раққоса буд. баъд ба ҳазор нозу карашма, чашму абрӯ, сару сина ва дастонашро ҷунбонида бо тамоми ҳунарнамоӣ мерақсид, то ки он бинокор аз санъати ӯ баҳра барад ва хурсанд шуда истироҳат кунад, ба рӯзи корӣ қувваи нав ҷамъ оварад. бо вуҷуди шаби зимистони сард, баъзеи тамошобинони шуху боғайрат ва оташмизоҷ сари дили худро кушода пеш бароварда, бо як овоз дӯст гӯён ба қафаси синаашон тап-тап бо каф зада, садқаи нозу ишваҳои раққосаҳо мешуданд. Пулот махсусан аз як чиз дар ҳайрат монда буд, ки ин ходимони обрӯманди партия ва давлат дар қатори бинокорони оддӣ нишаста, ба хурсандии онҳо шарик шуда ва самимона ташвиқ мекарданд, ки бинокорон шодмонӣ кунанд, дӯст гӯянд, суст наоянд, ҳар қадар кафкӯбӣ кунанд, раққосаҳо ҳамон қадар нағзтар ба бозӣ медаромаданд. артистон ҳунари худро барои бинокорон тӯҳфа ҳамчун мукофот оварданд. он шаб дар назари Пулот роҳбарону бинокорон ва дигар меҳмонон бо ҳамдигар якҷону яктан, ёру бародар буданд, ки аз канор истода бинокор ки роҳбар, ки бинокор, инро ҳеҷ кас пай намебурд. ҳалимахон ба саҳна дар охири консерт баромад. ба ҳурмати вай бинокорон бисёр кафкӯбиҳо карданд, ки дар хаёли Пулот ба садои он кафкӯбиҳо аз ҳар ҷои равзанаи абрҳои осмони ситораҳо чашмакӣ зада, шодию хурсандии заминёнро тамошо мекарданд. ҳалимахон мисли рангинкамон нурпошӣ мекард. марҷонаҳои гардан ва дастпонаҳояш дар нуру равшании машъалҳо ва чароғҳо медурахшиданд. ҳалимахон якчанд сурудҳои қадимаи халқиро хонд, ки вақти хонданаш тамошобинон бо тамоми вуҷудашон гӯшу ҳуш шуда, аз овозаш димоғашон шукуфта баҳра мегирифт. ҳалимахон дар ниҳоят зери садои кафкӯбиҳо ба назди бинокорони қатори якум фаромад ва сурудҳои ба бетонгарони номдор Никитин ва Баҳодурбобо бахшидаи худро дар назди онҳо истода мехонд. ин суруд васфи меҳнат буда, қаҳрамонони меҳнатро тавсиф мекард. ҳалимахон ба онҳо дар бораи худи онҳо мехонд. Пулот аз шунидани ин сурудҳо афсун шуда, дар рагу пайи баданаш қувват ҷамъ мекард. дилаш аз шодӣ ва ифтихор лабрез мегардид. имрӯз ба қавли Анвар рӯзе буд, ки абадӣ дар хотир мемонд. баъди консерт ҳама ба заминканҳои худ равон шуданд. одамоне, ки аз сохтмони иншооти асосии ГЭС омада буданд, ки дар мошину, ки аробасавор баргашта рафтанд. вуҷуди Пулотро ҳаяҷони хурсандӣ фаро гирифта бошад ҳам, як гӯшаи дилаш ғаш мекард ва назараш аз худ норизо менамуд. вай дар бригадаи обрӯманди гвардиягии бетонгарони Никитини дар тамоми сохтмон машҳур кор мекунад. аз ин ҷиҳат тайёр буд суруд хонад, падару модарашро дида хурсандиашро ба онҳо изҳор кунад. аммо иҷрои ин орзуяш амри маҳолест. лекин вай баҳорро дида наметавонист. минбаъд вай набояд, ки аз баҳор шарм дорад. барои чӣ худро аз вай канор гирад? охир вай Пулоди пештара на касал асту, на сусту заиф. машъалафрӯзи ӯро дида ҳатто Анвар ба вай ҳасад бурдааст. афсӯс, ки имшаб баҳор дар ин митинг набуду Пулотро надид. аз ин ҷиҳат як гӯшаи дилаш ҳиҷил ва торик аст. вай акнун
ба назди баҳор рафта нақл мекунад. барои чӣ қариб буд сохтмонро тарк карда равад. аз муваффақияти начандон калонаш, аз ҳаёташ, аз орзую умедҳояш ва дар бораи он ки аз набудани баҳор дар паҳлӯяш чӣ қадарҳо дилтанг мешуд. дили аз ҷудоӣ азобкашидаи пуралам, пур аз лутфу марҳамату муҳаббаташ чӣ қадарҳо мехост ки ба тарафи баҳор шитобад ва дар бораи ҳамаи ин мехост ҳикоят кунад. акнун бас аст ки ҳама гапро дар дили худ гирифта аз баҳор пинҳон дошта мегашт. акнун дари дилашро ба баҳор мекушояд. бигузор бинад ки дар он чӣ ҳиссиёте, чӣ муҳаббате ниҳон будааст. забонро ба ёрии дил оварда ҳамаро мегӯяд. баҳор пурсад: чаро худро аз ман дур мегирифтӣ? мегӯяд ки ман мехостам дар меҳнат худро нишон диҳам, арзандаи ту бошам, ба худ эътимод пайдо кунам ки йигити ҳақиқӣ, марди меҳнатиам. имшаб наздат омадам ки сазовори ту шудаам. ана ҳамин тавр мегӯяд. пӯлод дигар на беҷуръатӣ мекунад, на ҳиҷолат мекашад. вай ба хушбахтии худ эътимод дорад. бо ҳамин андешаҳо вай дилаш пур аз орзую умедҳо ва хаёлу ишқу висол дар торикӣ ба китобхона, ки баҳор он ҷо кор мекард, равона шуд. пардаи торикӣ заминро чунон печонида буд, ки рӯ ба рӯ омада ҳам якдигарро шинохта наметавонистӣ. дар минтақаҳои сохтмон одам намонда буд. колхозчиён аз кор аз таъсири боду сармо куфтаю мондашуда ба заминканҳои худ даромада рафтаанд. аммо пӯлод на аз торикӣ, на аз барфу боди муқобил андеша накард. вай шитобон мерафт. мана вай ба хонаи пастаки деворҳояш гилин расида омад. аз тирезаи яхбастаи китобхона равшании беҳоли чароғи карасинӣ ба берун ба зур меафтид. пӯлод ба дар наздик шуда, ба кушодан даст дароз карду аз дохили хона садои шиноси барояш нафратоварро шунид. пӯлод худро ба торикӣ ақиб кашид. аз хона садои қадамонӣ шунида шуд. аз афти кор касе хаёл кард, ки дарро бод кушодааст. онро маҳкамтар пӯшида баргашт. пӯлод ба тарафи тиреза баргашт, ки баландии он ба қадаш баробар меомад. вай худро нигоҳ дошта натавониста аз ҷои андак яхаш рафтаи шишаи тиреза ба дарун нигоҳ кард. дар китобхона танҳо ду нафар, баҳор ва Турахонов буданд. пӯлод баҳорро диду дилаш таҳ кашида фушурда шуд. баҳор дар сари мизи мудавваре, ки барои он газета ва журналҳо паҳн карда шуда буданд, як паҳлӯ ба Турахонов нигоҳ карда менишаст. Турахонов чунон ки одат дошт, дастонаш дар кисааш дар назди сутун рафтуо мекард. баҳор кокулҳояшро бо дурочааш якҷоя ҷамбар баста буду чеҳрааш ба пӯлод наменамуд. Турахонов дар бораи чӣ бошад ба ӯ гап мезад. аз афшаш духтарак ӯро бодиққат гӯш мекард. дар ин лаҳза аз рӯи миз газета бошад ё ягон коғази дигар ғеҷида ба замин афтид. духтарак сар хам карда онро гирифтанӣ буд, ки пӯлод чеҳраи сурхи дамидаи ӯро дида тавонист. Турахонов дар ҳамин лаҳза ба миз наздик омада ба рӯи он чизеро гузошт. пӯлод нафасашро ба дарун гирифта нигоҳ кард, ки он чиз соати дастии хушсохте буд. баҳор бо дасташ онро аз худ дур кард. Турахонов соатро бо зурӣ ба дасти баҳор қапонида хам шуд, ки духтарро бусад. вуҷуди пӯлодро ларза гирифта, вай худро дарҳол ақиб кашид. чанд дақиқае дар ҷояш шах шуда худро фаромӯш карда буд, ки ақлаш намегирифт, ки дар ин ҷо чӣ воқеа рӯй медиҳад. баъд ба худ омада ҳис кард, ки кадом як қуввае
ӯро ба дами тиреза мекашад. акнун вай тайёр буд бо чашмони худ хиёнати духтари дӯстдоштаашро бинад ва бовар кунад. розӣ буд ки алами ҳамаи ҳақоратҳо ва таънаҳоро фурӯ барад. не, ин рафтор ба марди ҳақиқӣ ҳаргиз намезебад. пулод ин фикрро аз сари худ дур андохта, аз тиреза қафо баргашту бо қадамҳои вазнин аз китобхона дур рафт. бод шиддат ёфт, ё ки ба хаёли Пулод ҳамин тавр менамуд, роҳ рафтан ба вай душвор шуд. рӯяш сӯхта гӯё аланга мегирифт. фикрҳояш дарҳам барҳам шуда рафтанд. ин воқеа чӣ тавр рӯй дода бошад, Баҳор Турахоновро фақат барои ҳамсоя буданаш ҳурмат мекард. вақте ки Пулод аз Турахонов рашк мебурд, Баҳор ба ӯ механдид. Пулод бовар мекард ки духтарак дурӯғ намегӯяд. акнун вай бо Турахонов дар як ҷо аз вай тӯҳфа мегирад, ба оғӯш кашад, ором меистад. наход дар ин муддати кӯтоҳ, ки онҳо якдигарро надиданд, Баҳор ин қадар тағйир ёфта бошад. Пулодро духтарак гуреза ҳисоб кардааст. гӯё ки Пулод барои вай вуҷуд надошта будааст. Турахонов аз ин истифода бурда, доми макр густаронида, духтарро афтонидааст. эҳ духтари нодон, духтари гулу аблаҳ! охир Баҳор медонад ки Турахонов кист, дар оилааш чӣ воқеаҳо рӯй додааст. ҳамаашро медонад. гул бар ин зан доштанашро низ медонад. наход ки вай Пулодро фаромӯш кардааст, ё ки Пулод ин духтаракро нафаҳмида ғалат карда будааст. вай ба хотир овард ки духтарак ҳамеша Турахоновро таъриф мекард ва ба сохтмон дар фоетони бо матои сурх зинатдодашудаи ӯ савор шуда омада буд. ин хотираҳо дар назари ӯ зинда мешуданду аз рашку алам бештар месӯхт. агар ин рост бошад, барои чӣ вай Пулодро ба сохтмон даъват кард? вақти бемор шуданаш чаро дар наздаш нишаста шабро рӯз кард? барои чӣ Турахоновро бо ҳисси нафрат маҳкум мекард, ки худашро зеб дода, бехабар аз ғами дигарон бо фароғат зиндагӣ мекунад? рашк фикру хаёли ӯро чун гурба тӯбро аз ҳар ҷониб бозӣ медоронид. дилашро ғаму андӯҳ ва ғазаб фишор медод. эҳ Баҳор, намедонам куҷои ин такаббури фосиқ ба ту писанд омада бошад, ки ту бо ӯ муҳаббати поки маро зери по кардӣ. вай акнун ба мақсади худ расида, моро аз ҳам ҷудо кардааст. туро ба кадом роҳ ром кардаасту ту бошӣ? оби чашмонаш шорида фаромада, дар таъсири боди сарди шиддатнок рӯяшро месӯзонд. вай худ нафаҳмида монд, ки чӣ тавр то кӯпруки поёнии дарё расида омад. ба он по монда боз истод. охирин бор ба он тараф нигоҳ кард, ки дар он ҷо китобхона воқеъ буд. аз дарду алами тоқатшикан, ки Баҳор ба сараш оварда буд, лабонаш беист меларзиданд. вай сарашро боло гирифта қадам монда, кӯшиш мекард, ки худро даст гираду ин дарду аламро низ паси сар намояд. хуб шудааст Баҳор, ман дигар дар бораи ту фикр намекунам. ман муҳаббатамро ба ту аз дилам чангол зада тарошида мепартоям. хотираҳоямро, ки аз вохирӣ бо ту дар ман мондааст, ба фаромӯшӣ медиҳам. ту маро таҳқир кардӣ. ба фикри он ки ман аз сохтмон гурехта бошам, ту ба мани бегуноҳ хиёнат карда, худро ба оғӯши Турахонов додӣ. намеарзад, ки ман дар бораи ин дигар фикр кунам. бе ту ҳам зиста метавонам. Баҳор, ман кор ва рафиқон ҳам дорам. бе ту ҳам гашта метавонам. Баҳор. вай агарчи сараш хам буд, якравона ва бо қадамҳои қатъӣ ба соҳили дигар гузашта рафт.